ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст мустақиман манзури шумо. Дар студия Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назаршозода. Салом. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои татбиқи густурдаи ислоҳоти соҳаи кишоварзии мамлакат тадбирҳои муассирро амалӣ мекунад. Чорводорӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб меравад ва бо назардошти ин кишоварзон ҳамасола саршумори чорворо афзоиш медиҳанд. Айни замон дар ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат мавсими алафдаравӣ ва захираи хӯроки чорво идома дорад. рафти ин маъракаро дар ноҳияи Ховалинг ҳамкоронамон Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов дар гузориши худ пайгирӣ карданд. сокинони ноҳияи Ховалинг аслан ба чорводорию боғдорӣ машғуланд ва ҳамасола саршумори чорворо афзоиш дода, истеҳсоли гӯшту маҳсулоти шириро зиёд менамоянд. натиҷаи боришоти зиёд дар фасли баҳори имсола дар талу теппаҳо ва заминҳои корами ноҳия сабзиши алафҳои табииро беҳтар намуд ва бо истифода аз ҳамаи шароитҳои муҳайё гардида, хоҷагиҳои чорвопарвар ва сокинон ба ҷамъоварии хӯроки чорво машғуланд. сокинон мегӯянд чанд соли охир чунин сабзиши алафро дар ёд надоранд. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ кишоварзон техникаҳоро ба саҳро бароварда ҷамъоварии алафҳои табииро вусъат мебахшанд. дар ин талу теппаҳо гиёҳҳои шифобахш зиёд мерӯянд, ки дар солиму фарбеҳ гардидани чорво мусоидат мекунад. техникаҳои алафдаравӣ бо риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳамарӯза даҳо гектар алафзорро дарав мекунанд. айни замон дар ноҳия дарав ва ҷамъоварии хӯроки чорво муташаккилона идома дорад. вобаста бо бароингариҳои имсол алафзори ноҳия хеле хуб шуда ҳосили баланд дода истодааст. имрӯз дар ноҳия ҳамаи механизму олатҳои дарав барои дарав омода карда шуда, то ба имрӯз дарави якуми нучқа ба охир расонида шуда, нақшаи пешбинишуда ки 25353 тонаро ташкил медиҳад. ният дорем ки то ба охири мавсим зиёда нақса дарави хӯроки чорворо ба охир расонем. мавриди зикр аст ки таи чанд соли охир аз камборишӣ дар фасли баҳор кишоварзон дар ҷамъоварии коҳу беда ва алафҳои табиӣ мушкилӣ доштанд. нархи хӯроки дурушти чорво низ ба маротиб боло рафта буд. имсол бошад ин мушкилот паси сар шудааст ва ҳар як хоҷагидор кӯшиш дорад захираи дусолаи хӯроки чорвояшро таъмин намояд. дар баробари техникаҳои алафдарав ҷамъоварии алафҳои табиӣ тариқи дастӣ низ идома доранд. ҷавонон бо истифода аз таҷҳизоти муосири хурди алафдаравӣ ҳам барои чорвои хеш ва ҳам барои ба фурӯш баровардан алаф медараванд. орзуҷон дар ин рӯзҳо хеле серташвиш аст ва баъди дарави талу теппаҳои назди деҳааш алафҳои байни қатори дарахтони боғро дарав карда истодааст. солҳои пеш хеле дост ҳами чалавро қати дарав мекардем, ҳозир бошад хеле асбобҳои нав ромагӣ хеле нағзанда. мақсад чанд баробар хубтара ҳам тарзи кор карданаш, ҳам тарзи мақсад ҷамъоварии кардона нағзай хеле вобастаи замин мекунем. мақсад алафи агар мақсад рост боша хеле дарав мекунем, чанд баробар зиёдтара дости чалавро дарав мекунем. мардум ҳамин техникаҳои нав истифода мебаранд барои дарав карданашон. бо бисёриёш мақсад медараванд ҳамин заминҳои алафзороро алафҳоро мефурӯшанд бо мақсад ба дигар одамо. нағзае хеле беҳтарада, хеле беҳтара барои хоҷаги қишлоқам техникаҳо. назар ба солҳои пештара хеле дигаргуна алафанд, мақсад афзоишан зиёдта. баҳори хуб омад имсол аз ҳисоби серборишӣ алафан нағз шидагия. мо кӯшиш мекунем хӯрокаи чорвомона дусола таъмин кунем. вобаста ба мусоиди обу ҳавое ки имсол боришот зиёд шид, дар талу теппаҳо алафҳо бисёр сабзӣ шуданд, ҳосили хуб доданд ки аз ин деҳқонон истифода намуда дарав ва ҷамъоварӣ намуда барои хӯроки чорвои худашон ва барои ба фурӯш баровардан истифода намуда истодаанд. ба гуфти чорводорон алафҳои табиие ки дар талу теппаҳо мерӯянд хеле серғизо мебошанд. дар ноҳияи Ховалинг мавсими алафдаравӣ ва ҷамъоварии хӯроки чорво то моҳи сентябр идома меёбад ва кишоварзон дар баробари таъмини чорвои хеш чорвопарварони ноҳияҳои водиро низ бо алафҳои табиӣ таъмин менамоянд. дарав бо таҷҳизоти хурди муосир маҳсулнокии корро беҳтар кардааст ва дар мавзеъҳое ки техника намегардад бо ин таҷҳизот алаф медараванд.
برای با این تجهیزات درو کردن متخصص بودن ضرور نیست. فقط از متخصص یک دو بار آموختن لازم و میتوانی آزادانه علف دروی. در حقیقت درویدن علف با این اسباب خیلی آسان است، چون که وزن او اصلا در بدن انسان می آید. با دو دست گرفته فقط نقطه‌چه های او را زیر میکنی و علف می دروی. باوری دارم که با این گونه تجهیزات روز می توانند تا 15-20 یک زمین را درو کنند. شیرینجان سفرزاده، سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه خوالینگ برای برنامه نوید. маданияти замининдорӣ дар мамлакат марҳила ба марҳила беҳтар мегардад. ин ҷараён ҷиҳати расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ заминаи созгор фароҳам меорад. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Файзуллои ноҳияи Восеҳ бо истифодаи оқилонаи замин маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол гардида, хоҷагидорон дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳми арзанда мегузоранд. ин маҳсулот бедору танҳо бо در این گرمخانه پرورش یافته است. اندازه شکل حالت موجوده و تماش گواهیان است که از لحاظ اکولوژی تازه می باشد. نیالهای سبز و پر از حاصل دیدن این منظره نه تنها برای این دهقانان که اینجا مهنت کردند، بلکه برای هر یک بیننده خوش می آید. محصولات های تر تازه یعنی پامیدور بادرین، قلنفری بلغاری مهنت کرده من بعد دسترسی مردم گرداندیم با نرخ مقصد دسترس. با وجود سرحاصلی دهقانان گفتند که حاصل اول محصولات گرمخانه را هفته پیش جمع‌آوری نمودند. این حاصل دوم است. نظر به حاصل اول این نوبت قلنفروی بلغاری این غذای سالم بیشتر است. مدت 2 ماه باز هر پگاهی بازار ناحیه را با قسما با این محصولات همین خواجگی تامین می‌نماید. در این خواجگی با این گرمخانه در 10 عدد گرمخانه‌های دیگر پرورش محصولات‌های گوناگون سبزیجاتی جوابگو به طلبات بازار استعمالی و راه مانده شدند. برای دهقان سوز روز ما تای 10 پرنی کردیم اینجا کردیم سوز گرمخانه سوز رفتی سیکورتو بود نیاد داریم نقشه داریم باید 10 تای. این شب و روزها کار در گرمخانه‌ها جریان دارند. هوا گرم است. برای نگاه داشتن سبزیش و حاصلبندی نیالها خواجگیداران قسم پایانی گرمخانه‌ها را گشاده ماندند. با همین ترتیب جمع‌آوری حاصل محصولات گرمخانه تا ماه اکتبر و حتی تا فرارسی سرما ادامه می‌یابند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. бахшида ба 35 солагии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади рушди ҳамаҷонибаи маҳал дар шаҳри Ҳисор корҳои ободонии вусъати тоза касб намудааст. Сокинон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо ҷалби шахсони саховатманд роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллиро мунфаш мекунанд. Тафсилот дар ин бора. در دوره استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر حصار با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارند. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار و سهم ساکنان محله رودکی جماعت شهرک حصار بخشیده به تجلیل سزاوار از 27مین سالگرد جشن وحدت ملی نزدیک به 1 کیلومتر راه محله منفرش کرده شد. ساکنان وطن دوست محله رودکی شهر حصار تصمیم گرفتند که راه محلهشان را از حساب مبلغ‌های خود و صاحبکاران محله منفرش نمایند. کارهای راهسازی از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود نور آیل انجام داده شده. با این مقصد تکنیک‌های معاصر راهسازی استفاده می‌گردند. تا این مرحله علاقه از جانب ساکنان کارهای هموارکنی انجام یافته در آینده چراغان نمودن کوچه‌ها نیز در نظر داشته شده است. یادآور باید شد که امروزها با همت فرزندان وطن دوست شهر حصار بنیاد و منفرش‌کنی با صدها کیلومتر راه‌ها ادامه دارد. این همه بنیادکاری و سازندگی به خاطر به شهر نزدیک ساختن سیمای دهات و تامین اینفراستراکتور ضروری در آن میباشد. سهمگذاری در آبادانی محل و بنیاد انشاءات اجتماعی کاری خیر و ثواب نامیده شده. تاکید گردید که هر گوشه و کنار وطنمان را باید آباد و زیبا نماییم. یادآور می‌شویم که در دایره جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در همکاری با صاحبکاران
бузургкорон дар маркази шаҳри ҳисор ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот корҳои ободонӣ вусъат ёфта бунёду барқарорсозии 1675 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз ин 38 корхонаи истеҳсолию саноатӣ, 40 иншооти соҳаи кишоварзӣ, 60 иншооти соҳаи маориф, 44 иншооти соҳаи тандурустӣ, 11 иншооти соҳаи фарҳанг, 54 иншооти соҳаи варзиш, 11 иншооти соҳаи сайёҳӣ ва дигар иншоот мебошанд. ҳамин гуна иқдомоти роҳсозӣ дар шаҳри исфара низ идома дошта бошандагон саъй доранд ки дар ободонии маҳал ҳиссагузорӣ кунанд. ин маъракаҳо дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашнӣ ба муносибати таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда мешаванд. гузориш дар ин хусус бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи тиб, беҳдошти таъминоти муассисаҳои тиббӣ бо таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ, такмил додани донишу малака ва маҳорати кормандони соҳа тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ карда мешавад. боиси қаноатмандист ки солиёни ахир соҳаи тандурустии Исфара ба таври назаррас рушд меёбад. пойгоҳи моддию техникии муассисаҳои соҳа пайваста мустаҳкам гардида, сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ беҳбудӣ меёбад. дар беморхонаи минтақавии рақами 3 шаҳри Исфара бо дастгирии соҳибкорон тамоми ҳудуди беморхона ба масоҳати 700 метри квадратӣ мунфарш карда шуд ки ин боиси хушнудии табибон ва сокинон гардиданд. боиси хурсандӣ аст ки бо дастгирии соҳибкор Амаков Миразиз саҳни беморхонаи рақами 3 ба миқдори 700 метри мукаббаъ квадратӣ асфалтпӯш мунфарш асфалтпӯш карда истодаем. беморхонаи рақами 3 ба 3 ҷамоатҳои калони ноҳия хизмати тиббӣ мерасонад. ҷамоати деҳоти Кӯлкан, ҷамоати деҳоти Лаккон ва ҷамоати деҳоти Чилгазӣ. беморхона дорои 3 шӯъба ва нуқтаҳои ёрии таъҷилӣ ва нуқтаҳои ёрирасон мебошад. 3 шӯъбаи мо иборат аз шӯъбаи амрози дохила, шӯъбаи бачагона ва шӯъбаи таваллудхона. ман шахсан аз номи худам ва аз номи аҳли кормандони беморхонаи рақами 3 миннатдории худро ба ин соҳибкор миннатдории худро расонида аз номи кормандон боз ваъда медиҳем ки хизматрасонии тиббиро бо дараҷаи баланд ба халқи худамон бурда расонем. дар ин кори хайр кормандони муассисаи давлатии назорати давлатии автомобилгарди шаҳри Исфара бо техникаву қувваи корӣ барои босифат ба анҷом расонидани корҳои мунфаршкунӣ кӯмак намуданд. дар мамлакат барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардид. ин барнома бо мақсади амалӣ намудани чорабиниҳо дар самти шинонидани дарахту бутаҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳия гардида ба коҳиш додани газҳои гулхонаӣ, барқарорсозии ҳолати экологии ҳавои атмосфера, нигоҳдории устувори тавозуни табиӣ, мутобиқшавӣ ба равандҳои тағйирёбии иқлим ва ғайра нигаронида шудааст. дар ҳамин замина имрӯз кормандони кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳашари дастаҷамъона баромаданд. гузориш дар ин хусус воқеан тозагӣ ҷузъе аз фарҳанги шаҳрнишинӣ буда дар шаҳр зиндагӣ намудан пеш аз ҳама масъулияти бузургро талаб менамояд. зеро ҳар меҳмоне ки ба давлати мо меояд сараввал ба муносибати мардуми шаҳрҳо бахусус сокинони пойтахт ва фарҳангу арзишҳои миллии мо баҳо медиҳад. аз ин хотир сокинони пойтахт дар иҷрои фарҳанги шаҳрнишинӣ масъулияти баланд бояд дошта бошанд. бо назардошти ҳамин гуфтаҳо имрӯз роҳбарият ва кормандони кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳашари умумӣ баромада дар ободонии атрофи ташкилоти зертобе ва боғи фарҳанги фароғати куруши кабир саҳми худро гузоштанд. дар рӯзи истироҳатӣ зери ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, кормандони ҳамаи ташкилоти зертобаи кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба нарм намудани атрофи дарахтони қаблан шинонида шуда тозаву озода гардонидани ҷӯйбор ва роҳҳои пиёдагузар машғул шуданд. гузаронидани тадбирҳои экологӣ дар саросари мамлакат вақтҳои охир хусусияти оммавӣ касб карданд ки аз ҳидоятҳои
пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бобати бетаваҷҷӯҳ набудан дар самти ободонӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф дарак медиҳад. пайгирӣ аз ин гуна ташаббусҳо ба манфиати кор буда ба сарсабзу хуррамгардонии муҳити атроф мусоидати фаъол мекунад. дар кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ иқдоми мазкур хусусияти доимӣ касб карда пайваста гузаронида мешавад. дар маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бухтар фестивали яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарияту масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва намояндагони корхонаву ширкатҳои шаҳру навоҳии вилоят иштирок намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри бухтар. дар фестивали яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашиканд ки дар шаҳри бухтар доир гардид, корхонаю ширкатҳое ки ба истеҳсоли яхмоз ва обҳои ташнашиканд дар шаҳру навоҳии вилояти хатлон машғуланд, маҳсулоти хешро пешкаши сокинон гардониданд. нахуст меҳмонону иштирокчиёни фестивал аз намоиши навъҳои гуногуни маҳсулоти истеҳсолӣ ки дар саҳни театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри бухтар ба маъраз гузошта шуда буд дида намуда ба намунаҳои беҳтарини онҳо баҳои баланд доданд. дар ин фестивале ки доир гашта истодаст, мо беғарз аз маҳсулотҳои маска дигар ҳама намуди маҳсулотҳоро пешкаши мизоҷон кардааст. корхонаи мо барои истеҳсоли маҳсулотҳои ширӣ вобаста шудааст ки дар як шабонарӯз мо 2 тонна 410 литр ширро истеҳсол мекунем. аз он ҷумла зиёда аз 1000 дона қаймоқ, 900 дона сметана, 500 дона кефир, 400 дона ҷурғот, 25 кило чака, 130 кило творог, 10 кило маска тоза истеҳсол мекунем. талаботи мардум дар корхонаи мо бисёр баланд аст. мо аз ҷумла 2 корхонаи калони шаҳри Душанбе, корхонаи атам агентии таъминоти махсуси ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии рӯи Тоҷикистон пурра ба маҳсулотҳои ширӣ таъмин менамоем. дар оғози чорабинӣ муовини раиси вилоят зикр кард ки фестивали мазкур бо мақсади баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ дар вилоят ва беҳтар намудани сифати истеҳсоли ватанӣ гузаронида мешавад. лозим ба ёдоварист ки дар вилояти хатлон баробари шарбату обҳои ташнашикан корхонаҳои зиёди истеҳсолии яхмоз фаъолият мекунанд ки ҳамарӯза навъҳои гуногуни яхмозро истеҳсол карда ба бозорҳои кишвар мебароранд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди яхмози қубодиён беш аз 20 сол мешавад ки фаъолияти пурсамар дорад. корхонаи мазкур бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ таъсис дода шудааст ки якчанд шаҳру навоҳии минтақаи бухтарро бо яхмозҳои болаззати ватанӣ таъмин мекунад. яке аз корхонаҳои саноатӣ ноҳияи қубодиён ин корхонаи саноатӣ яхмозбарорӣ мебошад бо бренди яхмози қубодиён. мо ҳамасола дар фестивали мазкур иштирок мекунем. мо имрӯз яхмози ноҳияи қубодиёнро овардем. зиёда 31 намуд мебошад. дар як шабонарӯз ҷдм яхмози қубодиён атрофи 500-600 килограмм яхмоз мебарорад. албатта тобистон аст, ба яхмоз талабот аст. мо кӯшиш мекунем ки яхмозҳои алосифат бо сифати хуб истеҳсол кунему пешниҳоди мардуми Тоҷикистон намоем. баъд аз санҷишу аз назаргузаронӣ ғолибони фестивали мазкур муайян карда шуда дар фазои тантанавӣ ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъол аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон диплому сипосномаҳо тақдим карда шуд. дар муассисаи давлатии истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғати Чангоб ки дар деҳаи Чангоми ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри Ҳисор воқеъ аст, дар даври якум 130 нафар кӯдакону наврасон аз муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор ба истироҳатӣ бо фароғат фаро гирифта шуданд. шарҳи бештар дар ин хусус. марҳилаи аввали қабули кӯдакону наврасон ки аксарият ятим, нимятим ва ятими кул аз муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор буданд, тибқи муқаррарот ифтитоҳ ёфт. иттилоъ дода шуд ки ин муассисаи истироҳатӣ бо бунгоҳи тиббӣ, ҳавзи шиноварӣ, майдончаҳои варзишӣ, ошхона ва хобгоҳҳои барҳаво таъмин буда, он аз таъмири асосӣ бароварда шудааст. дар ин макони фароғат омӯзгорони бо таҷриба барои назорати истироҳаткунандагон фаъолият мекунанд. инчунин аз донишкадаи коллеҷҳои ҷумҳурӣ донишҷӯён барои таҷрибаомӯзиро хат гирифта дар якҷоягӣ бо мураббияҳои бо таҷриба аз рӯи барномаи таълимию фароғати истироҳатгоҳ
کودکان و نورسان به وطندوستی و خودشناسی ملی راهنمایی می‌نمایند. طوری مسئولین استراحتگاه مذکور ابراز نمودند کودکان و نورسان در یک بست 12 روز استراحت می‌نمایند. برای هر یک نفری آنها از حساب اتفاقهای کسبه ساحه‌های گوناگون جمهوری و مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار مبلغ گذاری می شود. آنها 4 وقت با خوراک گرم تامین بوده پیوسته زیر نظارت طبیبان و آموزگاران قرار دارند. برای استراحت با فراغت کودکان و نورسان تمام شرایط ضروری فراهم گردیده به خاطر آنها هنگام ورزش، آببازی و دیگر مشغولیت‌ها پوره تامین کرده شده است. استراحتگاه معرفتی و فراغتی چندگاب امکان دارد که در یک بست تا 300 نفر کودکان و نورسان را قبول نماید. با ابتکار رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار تصمیم گرفته شده است که در دایره امکانیت‌ها در هر یک دوره قبول استراحت کنندگان، خوانندگان یتیم و بی‌پرستار از عائله‌های کم‌بضاعت، خوانندگان با استعداد از شهر حصار به استراحت با فراغت در مؤسسه دولتی استراحتگاه معرفتی و فراغتی چندگاب فرا گرفته شوند. آزمون علمی و فرهنگی فروغ اسفره در این شهر بوستانی 10 نفر خوانندگان فعال را از مؤسسه‌های تعلیمی به هم آورد. تدبیر مذکور از روی 8 نامیناسیون گذرانیده شد. تفصیلات بیشتر در مطلب نوبتی برنامه. آزمون بین خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر اسفره برگزار گردید. پیش از برگزاری چهاربینی نمایش محصول اختراعکارانه اسفره، اشتراکچیان آزمون‌ها، المپیاده‌ها، هنرهای مردمی، اشتراکچیان آزمون‌های رسمکشی به نمایش گذاشتند. ما در این آزمون که اختراع را پیشنهاد کرده ایستادیم، یکی دونکشکنک و دیگری ماشین برقی. ماشین برقی ما چنین است که در یک 40 کیلومتر راه را در یک ساعت طی می‌کند، یعنی که 40 کیلومتر ساعت می‌باشد صورت حرکتش. بعد افراد دونکشکنک ما در یک ساعت 5-10 لینگه دونک را میشکند، یعنی که برای خواجگی خلق، یعنی مشکلات خواجگی خلق را آسان می‌نماید. در آزمون 250 نفر خوانندگان از روی 8 نامیناسیون متماتیکا، فیزیکا، شیمی، تاریخ و حقوق، ادبیات، اختراعکاری و نوآوری، رسامی، هنرهای مردمی اشتراک نمودند. در دور دوم 40 نفر غالبان دور اول اشتراک نموده 21 نفر سزاوار جایهای یکم، دوم، سوم گردیدند. شاه جایزه آزمون نصیب خواننده صنف هفتمی مکتب خصوصی ذهنی طاروان محمودова گردید. مقصد برگزاری آزمون تشویق و ترغیب نسل نورس به علم آموزی، ایجادکاری، خواندن کتاب‌های بدیعی و علمی، اختراعکاری و هنرمندی نگرانیده شده بود. ایتالیا را باز یک موج گرمای شدید فرا خواهد گرفت. در منطقه سیسیلی این کشور حرارت ماکسیمالی در نظر است. آژانس کیهانی اروپا نقشه دارد که تا سال 2030 ماهواره‌های بیکار خوابیده را از فضا به زمین برگردانده نابود سازد. شرح خبر از خارج کشور در صفحه نوبتی برنامه. به ایتالیا موج نوی گرما رسید. طبق پیشگویی هواشناسان